Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. И видеои мо кӯтоҳа какай барое ки куртора распродажа кардагиянд дар Москва. Барои ҳавай ҳам ман ин видеора шумода пешниҳод кардистам. Марҳамат гунаҳои азиз, хоҳарони азиз, агар ба шумо курта лозим боша, метавонед ки марҳамат тамошо кунед. Ҳамино 1000 рублю, 1500 рубл, шифон, трикотажу паплин ҳамаш 1000 рубли. Бисёр куртаҳои хушрӯ, размерош ҳаст. Марҳамат ами рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед, метавонед ки анами рақамода занг зада анами куртаҳои мехостагитона интихоб кунед. И куртаҳо ҳамаш қариб 500-600 рубл арзон шудагиай аз нархҳое ки буданд пеш. Марҳамат бинед 1000 рубли. ҳозир ман шумода нишон медиҳам, агар шифоноша ба навор гирифтагӣ бошанд ва ёш анами ва 1500 рубли дигарош боша 1000 рубл. Бинед чӣ куртаҳои хушрӯ. Дар ҳақиқат ҳам бисёрш материалаш софтай, баъд материали чиай бо материали паплину трикотаж. Ана ино шифонан, ина сиёҳу ана гулмайда ино шифонан 1500 рублиан. Баъд аз ин тарафам сиёҳай бинед. анами рақамое ки дар рӯи экран мебинед, дар анами рақамо занг зада бо чӣ кунед, пурратар маълумотша гиред. Ино ҳамаш дар Русиян, дар бозори Садовод фурӯхта мешава. Касе ки заказ мекуна тавассути почта дар муддати хеле кам бурда мерасонанд. Марҳамат бинед чӣ куртаҳои хушрӯ. На марҳамат ёша бинед.